Ассалому алейкум. Бо ма бо Шерхан бо нами канали ма чинон дорай до рубрикаи вай нестай номиш чия рубрикаи техноблогинг нестай. Соат дан момент 4 русия ба вақти душанбе и мо ирӯз кӯшиш кардем бар вақт бихезем и бар вақти баъд чақчақ кинем ки барои чӣ? Барои ки вақт ин чизи бисёр қиматай и мо бояд вақти худона бояд дареқ надорем ба корҳо ва орзуое ки мо худмонда дар кора. Чихеле ки десте да таги Исмоили Сомонӣ қарор дорем, бо да таги ҳамин ҳайкал ҳастем. Чихеле ки десте да таги Исмоили Сомонӣ қарор дорем, ҳайкали Исмоили Сомонӣ. Ма барои чӣ умуман ҳамира хостум ки сёмка кунам ҳамин видеора. Видео дар бораи чӣ хел дар Инстаграма, чӣ хел дар Ютуб ва чӣ хел дар Телеграми тагдали бояд сум кор кардан мешавад. Видеора гуфтум бистринка кам гап мезанам и бистринка шумо мефаҳмед. Пеши ҳама мо барои чӣ хестем бар вақти баъд дар чорусӣ, барое ки дар чорусӣ организол вақте ки мехеза любой кас ин Арнолд Шварценеггер, Уилл Смит там дига одамои пешрафта номошуна шарт нестай гуфтам. Любой спортсмени пеш любой там боец пеш любой там любой кас ки набоша, музикант боша, там маълим боша, он кас боша ки ҳамин извест дишта боша, ки зур шуда боша, да иҷа да уҷа коршон сар мешавад дар баъди чорусӣ. Чорусӣ да одам метавона сар бихеза бидава. Основной ҳамин функсия давидан бисёр телаи одам да фоидаи калон дора, лекин мо ира бисёри мардум аҳамият наметем, лекин ҳатман агар чорусӣ да одам бидава ва я намуд кайфи дора ки кайфа гуфта намешавад. И барои ҳамин гуфтаистам ки рӯз то рӯзи вақт ба вақт мо шумо вақт сарф шидаистай да як сутка 24 соат вақт дорем. Ай ҳамин 24 соат 8 соатша хоб мекунем, 2 соатша да хӯрдан сарф мекунем, 8 соати дигаша кор да ё 10 соати дигаша кор да там то 2-3 соати дигаша дига чӣ уманда дига чизо вақт пайдо намекунем. Агар одам бихоҳад любой цел мақсадша бимона то определённый дисциплина надошта боша, ман фикр мекунам и не только ма любой кас фикр мекунад ки ҳеҷ кас ба мақсади муайянаш намерасад. Агар шумо дар ёдтон боша, агар шуморо дар ёдтон боша, шитобе ки шумо ба любой орзуотон бирасед, пешаи ҳама кор ва боз кор. Боя бор дига мегӯм, единственный рецепти успех хеле кор ва боз кор. И саршавӣ гап мобуд. Анака бистринка мегзарем барои чӣ хел дар Инстаграм, чӣ хел дар Ютуб ва чӣ хел дар дига социални сет сум кор кардан мешавад. Кӯдаке ки масалан 3 моҳай 3 сол вақт дора, 3 сол умр дора, вақте ки таваллуд мешавад, падару модар кӯшиш мекунад естественно вай да ягон телефон тия ки шитобе ки кӯдак кам беш ғам натия падару модара, барое ки ай 3 солагӣ уже сар шидаистай эраи смартфон додан ба кӯдакура. Телефон уже everyday да дастҳои мо шумо ҳастай, everyday 2-3 та шояд дар як хона 4 та уже телефонҳо бошанд. Ну телефонҳо радиатсия доранд тагдали, мо дар бораи зарараш гап намезанем, ёзи дар бораи минуси плюси интернет гап мезанем. Хулоса гап ҳамаи мо шумо интернет дорем. Несте одаме ки масалан ресторан бирава, дар ресторан бе телефон бишина ё ки ягон авходша бихӯрава баъди вай дар телефон капатса накунад. Несте хеле одам любой тай мо шумо вақте ки любой ҷода шидем 10 минут гап мезанем, сразу медурем дуруни социални сет и дальше мо мекоем дуруни телефона ки ки моро сообщение рӯй када, ки моро смс рӯй када, ки моро смс рӯй накада. Чем и қадар ва интернет дурмадана просто социални сета листат кардана камакак мо шумо дар бораи ҳамин ҷо бояд фаромӯш накунем ки ин ҷои китобуа. Любой одаме пешрафта, любой одаме ки дар хориҷа меге ки онам фалони хелия о дар як рӯз то есть дар як моҳ 3-4 китоба тамом мекунад, максимум дар як моҳ 1 китоба тамом мекунад. Ман худам лично кӯшиш кардаистам
3 сола ки як китоб бихонам да як сол ба як сол 2 та китоба буд мекунам 2 та китоб ё 3 та китоб ирам бисёр мисол айрӯи маҷбурӣ барои чӣ барое ки ҳамин чиз подсознание мода нест мода осонтарай саҳар бихезем пешай хоб кардан надавем нагардем просто телефона бигирем бинем ки ки смс рӯй карда ҳамин нест ҳамин хеле ҳар як таймоу шумо саҳар мехезем аввал инаира мебинем баъд дал чӣ мерем тагдали тогда ман фикр кардам ки агар мо шумо дар ҳамин павязн бошем чӣ ба аи мо фоида нагирем инҳамин чиз айнамин чизе ки дар дастам истифода бикардем инстаграм ҳаст ютуб ҳаст телеграм ҳаст бо якчанд намуди финтое ҳаста ки дар инстаграм насиб бошад дар телеграмаи мо шумо ира пурратар мефаҳмед телеграмаи мо дар mobi.kg медурем уҷа ссилкаша мепартом 10 намуди пул кор кардан аз интернетай ҷо будурен подписатсия кунед информация ссилка ба наздики мешаи шумо метавонед ки бинед платформаи калони ютуб то рӯза кора ютуб барои видеои вебсайте буд ки фақат барои партофтани ягон видеои хона пона ягон ҷуда рафти сайр гашт кардӣ просто дуромадӣ партофтидам хеле фикр кардам придумат кардан и аксиёша фикр мекунем ки баъдтар гугл харид иш сар шуд ҳама кор борай ҳамҷода и оз дани мамин соли 2019 ютуб мардамда имконияти бисёр калон додагиян ашоти пул кор кардан яъне пул кор кардан чӣ ҳама медонад ки на фалони известняй уш известняй иш известняй Jennifer Lopez известняй Eminem известняй там Timothy известняй ё чӣ известни шудан бози шумо фикр мекунед ки ё ягон кас спонсорит кардагия не конечно пеши ҳама саршавишон одам хча худаш известни мекунад допустим вай дора телефон вай дора камера вай мегира хча съёмка мекунад вай хча мегира мепартояд вай медора як 100 аккаунт дига подписатсия мекунад лайк мемонад комментария мемонад одами лайк комментария мондагӣ мебинад ки фалони одам лайк комментария мондааста вақте ки дид ки ҳамин ту комментария мондааста медора видеои тира мебинад агар ту таланти зур боша ту метавонӣ ки подписчик пайдо кунӣ ҳамхамхе подписатсия кунад далши бира агар бинӣ ки не таланти дашам безепи бадам боша ту метавонӣ бира ягон аккаунти зура биёю ягон суншивити биги ки мара биги реклама кӣ тагдали биравада хулоса гап ҳамхе одам известни мешавад ютубам ҳам хеле беғарзи и хеле шароити известни шидан плюс дода шароити пул кор кардана пул чӣ яъне кор кардан метавонӣ пул шумо бояд пеш аз ҳама вақте ки пул кор карданда бояд шумо вай кунед чӣ бояд кард ягон навокаи зиёд дар кор неста барои пул кор кардан барои пул кор кардан шумо просто мегиред якум чиз аз ҳама первый чиз вай мегире платформа ютуб да медурӣ аккаунти худона ҳуй мекунед и баъди аккаунтона ҳуй кардан шумо просто медурӯед видеои даркоритона мегире мепартоед агар видеото 1 миллион просмотр гирифт $450 кор мекунед агар дар шароити тоҷикистон СНГ агар ай хориҷа боше то есть дар Америка боше местоположениятон Америка боше примерно $800-850 кор мекунед а 1 миллион просмотр ай 3 миллион просмотр шумо метавонед камишда $1,500 кор кунед анаки вақти ин мераса ки бояд шумо хеле видео партоед ки 1 миллион просмотр дошта бошад бисёриҳо дар бораи монетизатсия бисёр фикр мекунанд ки чӣ кардан дар кора чӣ мо монетизатсия бояд бикунем барои монетизатсия шумо бидурен канали мо уҷада одамое ҳастанд ки шумо да ёрдам метиҳанд чӣ канали ютуби шуморо монетизатсия кардан дар кора услуга бесплатна аз тарафи мо ҳамчун кӯмак барои шумо просто бинависед дар ссилкаи мо бесплатна мо ёрдам мекунем нашоти канал ҳуй кардан нашоти ягон таланте ки шумо доре ӯро обработка кардан и плюс нашоти оформленияи вайтон страничкаи ютубтон беғарзи ютуб бози кор кардаистаи телеграм и инстаграм ана недавно боша мо кӯшиш кардем ки дар бораи инстаграм ҳам бо 4 та гап занем барое ки инстаграмда шумо популярни шаве и тагдали шаве бояд 10 намуд ё ки 10 жанрда бояд шумо популярни бошед юмор ханда панда мега ҳа ма механдаку и бисёр интересне мардумда дар хидмонам пурриам хеле юмористически каналҳо ҳаста ки бисёриётон подписатсия кардаги ранги хандашоу
ранги бо чӣ буда хай бисёр анхали шоу ҳастай ки ё шоуменан яъне механдонанд шуморо и плюс баъд тамошо кардани шумо ҳатман шумо медонед подписатсия мекунед ягон комментария мемона и биша популярный и канал дар бораи информатсиони портал сеюм дар бораи фитнес масалан спортсмен боше шумо метавонед ки фитнесда бисёр вақти худтона сарф кунед ҳарқи трюкора нишон бидед плюс ҳамаи шумо ягон чи подписчики бисёр ҷамъ кунед чорум боша шумо метавонед дар бораи идаи авход дар бораи авход гап бизанед панҷум шашум ҳафтум ҳаштум рафтан мегирад любой чиа шумо метавонед чӣ кунед дар ҷами смент ҳам боша ҳамин ҷада ҳами смент блок дар бораи кирпич шумо гап бизанед ҳамира агар шумо профессионально гап заде ҳамира шумо ай таҳти дил ай санги дил гап заде ҳамун контент ҳамун видеотон популяр меша баъде ки баъде ки дар душанбера пранк сар карданд бачаҳои дигарам кӯшиш карданд ки пранк шаванд пранкер шаванд лекин ман гуфтани дорам ки бисёриам дар сихбор фикр мекунанд ки пранк бисёр просмотри зур дора и метавонад ки просмотрои зиёди одам бисёр сум кор кунад аяр видеои кадагиш но ман фикр мекунам ки ман бояд тестам кунам кирпичеку агар шумо качественно ҳамира сёмкада и хосте бисёр яъне дар ҳамин кор дода шуда бошед шумо метавонед ки видеотон просмотрои зур бигирад вазъияти мисол интереси мардумам иҷада зарура яъне ки мисол як кас як кора кард бояд дигим одам ман фикр мекунам ӯ корда нарава барои чӣ барое ки неинтерес намешада агар шумо айвайда зуртар карда метавонед марҳамат роҳи сафед инстаграма недавно да платформаи худаш то есть инстаграма да системаи худаш якчанд вай дора пункт управлениё дора ки барои одам барои клиент барои любой кас чӣ меша аккаунти бизнес дора аккаунти видеора аккаунти ҳар намуд дора ки шумо метавонед дар ӯ ҷада чахвай кунед профили худтона настраиват кунед ба ҳамун контенте ки шумо дар зарур аст масалан шумо бизнес доре бизнес юмор доре юмори такдали худосайга оянда ман фикр мекунам хеле ҷое ки ҳозир дидед дар боло ёра ҷоашона социални сет мегиранд так уже гирифтаестанд банерои қадира аз байн мера барое ки рекламаи асосӣ дар ӯ ҷада меша ӯ ҷа як зиндагие ӯ ҷа як дунё аст ӯ ҷа як бигем ки планетаи дигаре да мири иллюзионии фикрҳои мо аст ман фикр мекунам ки дар интернет остановка ҳастай гостиница ҳастай ман 2-3 соате ки ман ҳамунҷа медурам ҳамунҷа погрузиться мешам виртуали мирда мо уже ҳис кардастем ки мо наздик омадастем дар виртуали мир и виртуали мир баъди якчанд вақт уже полни ҳамара меқапа и мо шумо даже ҳис намекунем ки чӣ қадр уже мо ҳамин 30% неояд 50% уже ғалдиромадагием ё ки 20% шам гем но то 2030 технологиҳо уже фикр кардаистанд ки чӣ қадр моро тотально полный будурдан дар ҳамаи системаи хичон яъне ба кадом маъно яъне мо шумо ососта зомби шидаистем грубо говоря зомби шидаистем вақтҳомон бисёр гузаштааст дар социални сет мо бояд ай ба ҷое ки фоида бигирем ай чизо наоборот просто иҷада ду чизай да ду чиза бояд ай ҳама муҳим бояд одам бифаҳмад ду чизи ай ҳама муҳим бояд одам аввал ҳис бикунад ки телефон вай истифода бурдаистай ё вай телефона истифода бурдаистай агар одам ҳамин чиза ҳис кунад ва фикр мефаҳмад ки бояд чӣ хел план действияша иҷро кунам барои ҳамин гуфтаистам ки охир вақтҳо ай рӯи социални экспериментҳое ки мардум кардаистанд қариб 90% кӯдакҳое ки ҳозира ҳамашон повязкаи игравой доранд яъне бозира нағз мебинанд дар дуруни социални сет аввал чӣ буд аввал мардум бозира масалан пейнтбол футбол и так далее реально нағз мебинанд яъне зинда ҳозир бошад ки масалан ҳамаи о мехоҳанд ки як бозии хичона дар виртуални мир бибинанд барои виртуални мир дар дидан мо кӯшиш мекунанд ки ё дар компютер ё ки дар гейм ё ки дар телефон ё ки дар смартфон ё ки дар дигар чиз истифода баранд
мо чико карда метавонем? Единствен варианте ки мо кор карда метавонем, мо фақат бояд бихандем, бояд чахчах кунем. хулосаи гап ман истифодабариша хушбу бояд телефона кунем. бародаро, интернет бисёр минусҳои бисёрам дора, плюсҳои бисёр дора. Ман дар минусиш як дута гап задам, но дар плюсиш бисёртар гап мезанам. Плюси интернет дар ҳамине ки интернет первоначально сохтагиам ки чтобы ки мо вай истифода барем, ҳатман ӯ маъмура истифода набарад. Оз дидани момент шумо мега ки китоб мо надорем, масалан вақтиша дар мактаб будам, синфи 2-3 буд, дар як синф 2 ё 3 китоб мерасид. Дани момент дар дасти мо шумо 2-3 телефон ҳаста, и 2-3 телефон дора электронный книга дора, любой информация дора, любой исторический, там биологический, там дарурат, там алгебра, математика и так далее, шумо любой методик будрои, масалан синфи 7-8 10 боше, будрои на ҷода информация туман бо забони русу, бо забони англиси бигире. Як димиш дар интернет шумо метавонед купля продажа кунед, продажаи мошин да будроем, продажаи смартфон да будроем, продажаи хона да будроем. Умуман ҳозир анкета рӯй кардан меши дар ягон корхона, ҳатман бояд ту Gmail қати бояд рӯй кунӣ. CV-ра анкетаро ҳозир ҳама ба воситаи Gmail гирифтаистанд. почтаи определённиро мепартонед, дар ӯ почта шумо реквизитона мепартонед, баъди вай шуморо дар кор қабул мекунад. ман миллион там хеле чизо гуфта метавонам ки уже ҳама қати интернет одамо кор кардаистанд. И хулоса гап камакагам хеле видео кардам, ман хестам сар папути видео кардам, шояд ягон ҷода не ман кама сар хестам ҳамин видеоро кардам и фикр мекунам ки ба фикри ман агар камакакам боша ҳамин чанд минути кардем, шояд 5 секундаш фоида кард, и 95 секундаш фоида накард, мо ҳамишдан хасандем барои ки ҳамин 5 секунде ки мо шумода фоида расондем, ирам ба воситаи интернет буд. И раҳмат ки интернет вуҷуд дора, и коли моро осон кардагия, мо фикр мекунем ки технология ҳамеша мо дар кор мекунам, мо дар технология не. Токи дар бораи социали сет фикр дора чӣ хел пул кор карда мешавад, чӣ хел не, чӣ хел дар реклама одам бисёртар кор карда метавонад, шумо бояд бинависед дар комментария. мо комментария шумора кони комментария зури фикри зури наиса абнон сторис мекунем. раҳмат.